қуллаҳои сар ба фалак кашида ки абрҳо мисли пардаи сафед онҳоро иҳота карданд, пиряхҳои пурҷило ки бо нурҳои хуршед медурахшанд ва садои бод мисли навои нодири табиат танин меандозад. ин аст Помир, кӯҳистони пуршукӯҳ дар қалби Осиёи марказӣ, ки дар сарҳади Тоҷикистон, Афғонистон, Хитой ва Қирғизистон ҷойгир аст. Помир на танҳо як силсилакӯҳ, балки пайвандгоҳи бузургтарин кӯҳсори ҷаҳон – Ҳимолой, Қароқорум, Ҳиндукуш, Тиан-Шон ва Кунлун аст. ин мавқеи беназир Помирро ба яке аз баландтарин минтақаҳои зисти ҷаҳон табдил додааст, ки аксари нуқтаҳояш дар баландии беш аз 4000 метр аз сатҳи баҳр воқеанд. чаро Помирро боми ҷаҳон меноманд? ин унвон танҳо як ифодаи шоирона нест, балки як тавсифи дақиқи географӣ, таърихӣ ва илмист. аз нигоҳи географӣ Помир бо баландии миёнаи худ тақрибан 4-5 ҳазор метр аз аксари силсилакӯҳҳои ҷаҳон фарқ мекунад. дар муқоиса Ҳимолой ҳарчанд дорои қуллаи Эверест баландияш аз сатҳи баҳр 8848 метр аст, минтақаҳои пасттар низ дорад ки баландии миёнаи онҳо камтаранд. Помир мисли як осмони васеъ ва якхела баланд аст ки дар он қариб ҳама нуқтаҳо дар баландиҳои зиёд ҷойгиранд. аз лиҳози таърихӣ номи боми ҷаҳон аз солномаҳои қадимаи Чин сарчашма мегирад, ки Помирро бо номи Цунлин – кӯҳҳои пиёз ёд карданд. ин ном ба шакли хоси геологии минтақа ва аҳамияти он дар роҳи бузурги Абрешим ишора дорад, ки Помирро ҳамчун гузаргоҳи муҳими тиҷоратӣ ва фарҳангӣ муаррифӣ мекунад. олимони муосир аз қабили геологҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон низ ин унвонро тасдиқ мекунанд, зеро Помир дорои хусусияти нодири водиҳои ҳамвор ва шаклест ки дар натиҷаи обшавии пиряхҳо ба вуҷуд омадааст. саволе ба миён меояд ки чаро Ҳимолой боми ҷаҳон нест? ҳимолой бо вуҷуди доштани баландтарин қуллаи ҷаҳон Эверест чаро ин унвонро ба даст наовардааст? сабаб дар сохтори географии он мебошад. ҳимолой аз қуллаҳои алоҳидаи баланд мисли Эверест, Каду ва Канченҷанга иборат аст ки дар миёни водиҳои паст ва заминҳои ҳамвор иҳота шуданд. баландии миёнаи Ҳимолой аз Помир пасттар аст, зеро минтақаҳои пасти он ба мисли водии Ганг баландиро ба таври назаррас коҳиш медиҳанд. дар муқоиса Помир як минтақаи муттасили баландкӯҳ аст, ки қариб тамоми қаламраваш дар баландии беш аз 4000 метр ҷойгир мебошад. илова бар ин, Помир аз лиҳози таърихӣ ва фарҳангӣ ҳамчун маркази муҳими тамаддунҳо шинохта шудааст. дар миёни кӯҳҳои Помир қуллаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 7495 метр баландтарин нуқтаи Тоҷикистон мебошад. ин қулла ки қаблан қуллаи Сталин ва қуллаи коммунизм ном дошт, ба шарофати асосгузори давлати Сомониён номгузорӣ шудааст. дар рӯйхати қуллаҳои баландтарини ҷаҳон Исмоили Сомонӣ тақрибан дар мақоми 55-ум қарор дорад, зеро қуллаҳои зиёде дар Ҳимолой ва Қароқорум аз қабили Каду 8611 метр аз сатҳи баҳр, Канченҷанга 8586 метр ва Алхотсе 8516 метр аз он баландтаранд. сабаб дар он аст ки Помир ҳарчанд минтақаи баландкӯҳ аст, қуллаҳои камтаре бо баландии беш аз 8000 метр дорад.
бо вуҷуди ин қуллаи исмоили сомонӣ аз лиҳози техникӣ яке аз мушкилтарин қуллаҳо барои кӯҳнавардон аст. роҳҳои баромадан ба он ниҳоят пурхатар буда, талабкунандаи омодагии баланди ҷисмонӣ ва техникӣ мебошанд. ҳар сол экспедитсияҳои байналмилалӣ барои фатҳи ин қулла ташкил мешаванд, ки кӯҳнавардон аз кишварҳои чун Фаронса, Испания ва Россия дар он ширкат мекунанд. аз лиҳози рамзӣ қуллаи Исмоили Сомонӣ на танҳо як нишонаи табиӣ, балки ифтихори миллати тоҷик аст. дар соли 1998 баъди истиқлолият номи он ба шарафи Исмоили Сомонӣ, ки давлати мутамаркази тоҷиконро дар асри Нӯҳ таъсис дода буд, иваз карда шуд. ин қулла рамзи устувории миллат ва пайванди он бо таърихи бостонии худ мебошад. каме дуртар аз қуллаи Исмоили Сомонӣ, пиряхи Ванҷах Собиқ Федченко мисли як наҳри яхини азим паҳн шудааст. бо дарозии 77 километр ва масоҳати 651.7 километри мураббаъ, ин пирях яке аз бузургтарин пиряхҳои хушкӣ дар ҷаҳон мебошад. захираи яхи он тақрибан 130 километри мукаабро ташкил медиҳад, ки онро бо пиряхҳои бузурги дигар ба мисли Сиячен 75 километр дар Қароқорум ва Балторо 63 километр муқоисашаванда мегардонад. дар муқоиса бо пиряхҳои берун аз қутбҳои замин, Ванҷах аз лиҳози дарозӣ ва ҳаҷми ях дар қатори пиряхҳои бузургтарини дунё қарор дорад. аз лиҳози географӣ пиряхи Ванҷах дар силсилакӯҳҳои Помири шимолӣ воқеъ буда, аз қуллаҳои баланди минтақа аз ҷумла Исмоили Сомонӣ ва Истиқлол сарчашма мегирад. ин пирях манбаи асосии дарёҳои Вахш ва Ому аст, ки беш аз 60% захираҳои обии Осиёи марказиро таъмин мекунанд. обҳои ин дарёҳо барои обёрии заминҳои кишоварзӣ, тавлиди нерӯи барқ ва таъмини оби нӯшокӣ барои миллионҳо нафар дар Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон ва Қазоқистон истифода мешаванд. тибқи гузоришҳои Созмони Милали Муттаҳид, тақрибан 80 миллион нафар дар Осиёи марказӣ аз захираҳои обии сарчашма гирифта аз пиряхҳои Помир, аз ҷумла Ванҷах, вобастаанд. аҳамияти пиряхи Ванҷах на танҳо дар таъмини об, балки дар устувории иқтисодӣ ва амнияти озуқавории минтақа низ мебошад. Помир на танҳо аз лиҳози географӣ ва илмӣ, балки аз нигоҳи сайёҳӣ низ як ганҷинаи беназир аст. шоҳроҳи Помир, ки аз миёни ин кӯҳҳои осмонбӯс мегузарад, яке аз зеботарин роҳҳои ҷаҳон маҳсуб мешавад. ин шоҳроҳ, ки Душанберо бо Хоруғ ва сипас бо сарҳадҳои Қирғизистон ва Хитой мепайвандад, бо манзараҳои худ аз пиряхҳои яхбаста то кӯлҳои бузурги Қарокӯл ва Сарез сайёҳонро мафтун мекунад.
طبق مجله National Geographic شاهراه پامیر در رویخط 10 راه زیباترین جهان جا گرفته است. اهمیت پامیر برای رشد سیاحی تاجیکستان به نهایت ضرور می باشد. تاجیکستان که 93% قلمروش را کوه‌ها تشکیل می دهند، دارای امکانات‌های فراوان برای کوهنوردی، سیاحی اکولوژی، رافتینگ و آموزش فرهنگ‌های بی‌نظیر پامیری از جمله وخانی‌ها و برتنگی‌هاست. طبق معلومات کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در سال 2024 بیش از 1.2 میلیون سیاح از کشور دیدن کردند که قریب نصف آنها به منطقه پامیر سفر کردند. این رقم‌ها نشان می‌دهند که پامیر و ذخیره‌های طبیعی آن از جمله پیریخ ونجخ و شاهراه پامیر می‌تواند به یک منبع مهم درآمد اقتصادی تبدیل یابد. پامیر اینچنین همچون منبع اساسی آب‌های آسیای مرکزی اهمیت گلوبالی دارد. طبق گزارش‌های یونسکو 83% ذخیره‌های آبی تاجیکستان در منطقه پامیر تشکل می‌یابند که این کشور را به یکی از مهمترین منبع‌های آب شیرین در منطقه تبدیل می‌دهد. رشد سیاحی استوار که به حفظ این پیریخ‌ها نگرانیده شده است می‌تواند به بلند برداشتن سطح آگاهی جهانی درباره اهمیت پامیر مساعدت کند. پامیر را نه تنها با سبب بلندی آن بلکه با دلیل اهمیت بی‌نظیر گئوگرافی، تاریخی و اکولوژیش بام جهان می‌نامند. این منطقه که در آن قلعه اسماعیل سامانی، قلعه آزادی، قلعه ابوعلی ابن سینا و پیریخ ونجخ جایگیرند، نه تنها رمز طبیعی تاجیکستان بلکه ذخیره مهمی حیات برای میلیون‌ها نفر در آسیای مرکزی است. در مقایسه با هیمالای، پامیر با بلندی میانه خود و پهنایی منطقه کوهستانی فرق می‌کند که آن را به یک بام واقعی جهان تبدیل داده است. شاهراه پامیر، کوه‌های مصفا، فرهنگ بی‌نظیر و قلعه‌های بلند این منطقه امکانات‌های بزرگ برای رشد سیاحی و مخصوصاً کوهنوردی را فراهم می‌آورند که می‌توانند تاجیکستان را به یکی از مرکزهای مهم سیاحی جهان تبدیل دهند. پامیر نه تنها یک منطقه گئوگرافی بلکه یک دعوت آشکارا به مبارزه با تغییرات اقلیم است. ما باید این گنجینه را حفظ کنیم، نه تنها برای خود بلکه برای نسل‌های آینده تا آنها نیز شاهد این شکوه طبیعت باشند. همین طور پامیر این نه تنها بام جهان بلکه دل تازه طبیعت، امید زندگی میلیون‌ها نفر و آرزوی دیرینه هزارها نفر کوهنوردان جهان می باشد.